ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо, ҳама каса бародаро, як бори дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои аҷоиб. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, боварӣ дору мошини дилхоҳта меёвӣ. Ба шахсое ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обда шавед бародаро. Ба шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp бародаро ба мо равон кунед ва мубоша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои дастгириётон. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависед. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо навори имрӯзаро сар мекунем. ҳама каса рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. Opel Astra G, соли барориш 2000 сол, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. мотор инжекторай, 4 дискаи заводскои хидшадора, дидари пеш электропакетай. мошин состояниш беҳтаринай, камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад бародаро дар шаҳри Душанбе ва нархша гуфтесай соҳиба 47000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 456000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш бо муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин марҳамат бародаро дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B, соли барориш 2000 сол, мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. гази бензин ҳардуш кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагиро нависондагӣ нестай бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва 34000 сомон нархиш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 330000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара бародаро марҳамат дар хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz V201, соли барориш 1992, объем мотор боша 1.8 литр. сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. соҳибаш мотор сечка, гази евро 4 задагиаш срочно сундаркурай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша гуфтесай бародаро 23000 сомон, ки бо рубли ҳозира гардонем 223000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат дар хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B, соли барориш 2000 сол, мотор 1.8 литр. кузофи седанай, сӯзишворӣ боша гази бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад гуфтай сундаркурай. мошин бародаро айни ҳол дар шаҳри Душанбе, маълумоти иловагӣ нест ва нархша гуфтесай 31500 сомон, ки бо рубли ҳозира гардонем 300000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора марҳамат занг занед, срочно фурӯхта мешавад. нархи хубуш кадай бародаро марҳамат барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Leganze, соли барориш 1997, мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, мотор 1.8 16 клапанай гуфтай нав мотор кадаги, хадавоиш 90%, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дора мошин бародаро дар шаҳри Ваҳдат ва нархша гуфтесай 12000 сомон, ки бо рубли ҳозира гардонем 116000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. алиш ҳам мешавад гуфтай вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед, мебинем. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata, соли барориш 2001 сол, мотор 1.8 литр. дар кузофи седан, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, ҳамаш кор мекунад, камбудӣ надора гуфтай фавран фурӯхта мешавад.
айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад ва нархша гуфтесай бародаро 25 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 242 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзона мекунемша. барои харидори аниқ биёен ай пеш. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1998 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензини холе коробкаш механика мошин мега як дасткаштагаи задагӣ пусидагӣ надора умуман ҳама чиш гуфтаи раднояи хича мошин кам гаштагаи фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва 65 000 сомон бародаро нархиш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 630 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешава. мошин алиш намешава, фақат фурӯхта мешава. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra H соли барориш 2006 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш задагӣ пусидагӣ надора моторуш дар ҳолати хубай дуд намекуна обуш намеҷӯша консонер 100% расход аз 100 км 7-8 литрай диска покришка ҳамаш навай документош то охири 2022 ҳастай срочна сумдаркорай фурӯхта мешава. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад 44 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли ҳозира мешавад 427 000 рубл. харидори аниқ бошагтай муомила дора бо арзон мешава. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1998 мотор 1.6 литр кузофи хетчбек сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин 100% мега мотор хадавӯиш созай мошин гуфтай задагӣ даридагӣ надора чашкиёш варид надора гази бензин кор мекуна ҳардаш гази таблетка задагай мотор 1.6 простояй ABS дора лук дора электрония гуфтай мошин срочна сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол бародаро қарор дора мошин дар ноҳияи Истараушан ва нархша гуфтесай 28 000 сомон ки бо рубли ҳозира гардонем 271 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1994 мотор 1.5 литр сӯзишворӣ боша бародаро гази бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш Texas Motor то моҳи ноябри 2022 ҳастай балону 80% мотор 100% хадавоишам 100% мошин гуфтай задни камера монитор ҳама чӣ дора камбудӣ нест фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дора 16 500 сомон нархиш кадай ки бо рубли ҳозира гардонем 160 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 кузофи универсал мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш автомат мошин гуфтай задагӣ надора чашкиёш созай мошин гуфтай Texas Motorш навай акклиматори нав дора мошина гуфтай кузофш тозай фақат малярни кор дора фавран фурӯхта мешава. айни ҳол қарор дора мошин дар шаҳри хуҷанд бародаро 26 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли ҳозира гардонем 252 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем биёем бо муомила дора. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дӯстон дар рӯи экрани шумо. Toyota Corolla соли барориш 2010 сол мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора камбудӣ нест фавран фурӯхта мешава. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора маълумоти бештар нест 87 000 сомон нархиш кадай бародаро ки бо рубли ҳозира гардонем 844 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен муомила дора бо арзон мешава. алишам мешава гуфтай вариантҳо дошта бошен пешниҳод кунед мебинем. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат дӯстон ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Opel Astra F соли барориш 1996 мотор 1.6 литр кузофи седан сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш мотор Ecotec 4 баллони нав дора ягон кор намекунӣ мошина фақат мешини газ метӣ фавран фурӯхта мешава айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дора 40 000 сомон бародарон нархш кадай ки бо рубли ҳозира гардонем 388 000 рубл мешава харидори аниқ боша гуфта биёен айпеш бо муомила дора арзон мешава алишам мешава гуфта варианту дошта бошем пешниҳод кунен мебинем барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунен ба маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунен ва дӯстон бародарон дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса раҳмат ки навора то охира тамошо карден зинда бошем бародаро дастгирии моро фаромӯш накунен мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошед рехтона эҳтиёт кунен худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад то навори оянда хайр.